стремительной атаки Саида Рахимова из Душанбе, и японец Фудзикара прекратил сопротивление. Успех наших самбистов был для нас особенно приятен, ведь самбо родилось в нашей стране. من زاده دهه هوشیاری ناحیه ورزاب در اوان کودکی ما در این پشته و صحراها جست و خیز میکردیم، بازی میکردیم، با بازی‌های فوتبال و دیگر بازی‌های ورزشی مشغول میشدیم. همه وقت آرزوی در مسابقه‌های سطح بین المللی و جهانی اشتراک کردن بود و خوشبختانه من به آرزوی خود رسیدم. هیچ وقت برمان نمیتونم حالتهای اساسی را استفاده بودن نکن. پوچه را قایتک پوچه قبلا این یک مرتبه بگیرم. خوجازاده بهروز سعدالله 11 январи соли 1995 дар деҳаи ҳушёрии ноҳияи Варзоб дида ба дунё кушудааст. қаҳрамони панҷкаратаи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштинҳои самбо, ҷудо, кураш ва миллӣ, ҷоизадори мусобиқоти Осиё дар солҳои 2013, 2014 дар шаҳрҳои Сеули Кореяи Ҷанубӣ ва Тошканди Узбекистон, қаҳрамони Осиё соли 2017 дар шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Узбекистон, барандаи нишони тиллои бозиҳои осиёӣ дар Ашқободи Туркманистон, қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи самбо соли 2017 дар шаҳри Сочии Федератсияи Русия, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ оид ба самбо. беҳрӯз соли 2001 қудумҳои нахустинашро ба синфи якум дар мактаби рақами 3 зодбумаш ки ба номи Бобоҷон Ғафуров ёд мешавад гузошта, баъди як соли хониш оилаи онҳо ба пойтахт кӯч мебанданд ва беҳрӯзи навраси ташнаи илму дониш соли 2002 дар мактаби рақами 95 шаҳри Душанбе то синфи даҳум бо баҳои хушу хуб тамдиди таҳсил карда, дар ин миён дар фурсату фосилаи 3 моҳи расо дар шаҳри Туапсеи Федератсияи Россия низ дониш андохта, сипас ба ватан баргашта соли 2012 мактаби миёнаи рақами 3 деҳаи ҳушёрии ноҳияи Варзобро ба поён мерасонад. شکر میلت شکر دولت ای وطن تاجیکستانی عزیزم شاد باش دولتی سر ملتم آباد باش. таманно зиёева феълан вазифаи пурмасъулияти мудирии мактаби рақами 3 деҳаи ҳушёриро бар уҳда дорад. дар гузашта ӯ ба беҳрӯз тӯли 1 сол сабақ омӯхтаву то кунун аз кӯдакиҳои ин шогирди баноз парвардааш харита хотираҳои хушоянде дорад ки ба мо як аз он аҳду овон қисса карду иқрор омад ки дар миёни ҳамсабақонаш беҳрӯз бо вижагиҳои лаёқату маҳорати хубаш тафовут дошт. вақте ки ба мактаб омад, бачаи با لیاقت، بچه شوخ طبیعت بود و بسیار بر همین ساحه ورزش لیاقت خوب داشت. میخواست که همیشه در درس‌های همین به همه درس‌ها لیاقت داشت، لیکن در درس تربیت جسمانی بسیارتر همین هوس داشت که میخواست که در همون درس تربیت جسمانی با معلم جان شما یک طرفی سید من خودم همون درس پیش برام گفته چقدر همین لیاقتش نقص بود.
омӯзгори дигари пурсобиқа, як зани рӯзгордидаву шахсияти донишманду ҳамсояи намакшинос бо исми Ашургул Одинаева ҳини мусоҳибат дар ҳаққи ин оилаву ин хонавода бас суханҳои самимӣ гуфту эшонро ситоиш карду ситуд, чаро ки ба иқрори ӯ дар ин рӯсто хоҷазода Саъдулло Саид чун марди маърифатпарвару бо мурувват ба ҷиҳати тарбияи накӯи ҷигарбандонаш аз эҳтирому эътиқоди хосаи мардуми деҳ бархурдор будааст. хоҷазода берӯзро ҳам дарс додем, акаша Фирӯза додароша хоҳароша амакоша ҳамин аҳли деҳа дар ҳамин мактаби деҳа ки мехонданд мо бо онҳо бо тарбияву таълим сару кор доштем. баъд вақти мактаби миёна мехонд аллакай дар мусобиқаҳои варзишӣ ҷумҳуриявию дигар ва ё иштирок карда ба унвонҳо соҳиб шуда буд. беҳрӯзҷон чоҳумин фарзанди ман мебошад. вай аз кӯдакиш ба варзиш шавқи бисёр дошт. дар наврӯзиҳо сини 9-10 солагиш аллакай гӯштингирӣ мекард. дар ин асно беҳрӯзи шайдову ошиқ дар доди 10-солагӣ худро ба тамрину машқҳои ҳамвора заду гирифтору гарояндаи пешаи интихоб карда ба риштаи гӯштӣ пайваст ва дар намудҳои дзюдою самбо ва гӯштини миллию ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ низ кам-кам шуғл варзидан дошт. аз ҳамон аҳду овон ки Садриддин Обидов ба ҳайси як мураббии донистакору кардакори гӯштин шинохтаву пазируфта буд, дар симои Беҳрӯзи Наврас паҳлавонбачаи навхоставу наврӯстаи ниҳола ки тару тозаи боғи пурсамари варзишро медиду афзояндаи дурахшони ӯ вори як шавқманди гӯштин дар ин самту сӯ боварии комил дошт ки ту гуфтӣ ӯро ба шогирдӣ қабул карду ба тарбияаш камар мустаҳкам кард. Беҳрӯзи сарсупурдаи ҷодаи тайкардаро дигар аз ишқу ҳавову ҳавсалаи гӯштигирӣ кору пайкори ба ҷуз машқу тамринҳои тадриҷӣ мавҷуд набуд, балки аз мураббии ғамхору ғамгусораш, пири кору раҳнамову раҳнаварди рӯзгораш Садриддин Обидов бас ризо буду мудом худро таслими машқҳои шадид мекард. албатта аз рӯзҳои аввал ҳар як рафтору ҳар як тарзи сухангӯию яъне ки рафтору кирдори бачае ки нав ба толор меояд, албатта ба худи ҳар як мураббӣ ин ҳар як қадами он зери назорат аст. ба ҳамин хотир таи 10-12 сол мо бо ҳамроҳи якҷоя меҳнат кардем дар тамоми мусобиқаҳои чӣ ноҳиявӣ, чӣ мусобиқаҳои мактаби шаҳрӣ ва мактаби маҳорати олӣ, мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ. Он кас ҳам гӯштини миллӣ ва ҳам гӯштини самбо доимо баромад мекард. дар овони кӯдакиву ба масал айёми беғашиҳои рӯзгор ки Беҳрӯзи бо бурзу бозуву ҷуссаву тану туш дар ин деҳу диёру дару дуд яъне зодбумаш рӯстои ҳушёрӣ мудом бо завқу салиқаву хоҳиши беандоза дар маъракаҳои мардумию гӯштинҳои миллӣ ба виҷа чорабиниҳои наврӯзӣ ки дар фасли зебои баҳор миёни бачаҳои диёр маъракаи муҳташами гӯштигирӣ сурат мегирифт. ба майдондориву зурозмоии бесобиқаву зебои ӯ ҳама қоил буданд ва ҳини паҳлавониву намоиши зуру тавону нерӯву қудрати худододааш ҳама ҳарифонашро ки аксаран ҳамтоёни худаш буданд яксара ба тахтаи пушт ҳалол мекарду даст боло мешуд. маро амакам ва падарам ба он ҷо мебурданд, дар ин наврӯзиҳо иштирок менамудем. ин шавқу завқ аз он вақтҳо низ дар дили ман ҷой шуда буд ки падарам ва амакҳоям худ гӯштингир буданд. Садриддин Обидов низ майдондориву маъракаорӯии шогирди арзанда парвардааш Беҳрӯзи ба тану туш чарсу чобуку чолоку чақонро дар овони хурдсолӣ
ба вақти шукуфтани гули саҳроӣ ки яксара дар ҳама гӯшаву канори ҷумҳурӣ гӯштинҳои миллӣ барпо карда мешуд мушоҳида мекарду аз шодиву хурсандӣ ту гуфтӣ курта курта гӯшт мегирифту қабат қабат бар тану ҷонаш роҳату оромиш эҳсос мекард ки як ниҳола ки ба нақди ҷон солҳо парвардааш дар боғи умраш оянда самарабахш хоҳад рӯид. албатта солҳое ки 2-3 сол тамрин мекард баъзан бо бурду бохтҳо дучор мешуд. аз солҳои баъди 6-7 соли охир беҳрӯз дар тамоми қариб аксарият мусобиқаҳое ки дар байни наврасону ҷавонон мешуд бисёр фаъол буд. доимо дар ҷоҳои намоён, албатта дар ҷоҳои якум, дуюм, сеюм доимо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ сазовор мешуд. садриддин обидов ба сифати як мураббии кордону тарбиятгари хуби шогирдон ини суҳбат иқрор омад ки вақте бародарбузурги беҳрӯз фирӯз хоҷазода назди ӯ дар гӯштини самбою ҷудо ҳамвора гирифтору гароянда машқварзӣ дошт, ҳамон ҳину ҳангом хоҳишеро пеши ӯ ифшо кард ки бародараш беҳрӯзро ҳам ба далели шавқу ҳаваси беандоза доштанаш ба гӯштӣ ба шогирдӣ қабул кунад. беҳрӯзҷон аз хурдсолӣ аз ҳамон даврае ки ба толори варзишӣ мо рафтем, пас аз як ҳафтае ки ӯ машқ кард, як мусобиқаи сатҳи ноҳиявӣ яъне ноҳияи Сино мусобиқа шуд. дар мусобиқа иштирок намуд. дар мусобиқаи аввале ки буд ҳоло дар чунин сатҳ баромад накарда буд. пас аз як ҳарифро задан ба ҳарифи дуюми худ бохт. пас аз он тамринҳои худро зиёд намуд ва ин буд ки ба натиҷаҳои назаррас аз ҳамон даврони яъне мактабиаш ноил шуд ба натиҷаҳои назаррас. вақте ки устод усулҳои намуди гӯштинги самбо ҷудоро ба мо нишон медоданд, ба мо нишон медоданд, ман дарҳол аз худ мекардам ва аз иҷрои ин усулҳо хеле хуб мебаромадам. нисбати бародараш фирӯзҷон беҳрӯз бисёр ҳам бачаи хушзеҳну хушфаҳм буд. аз рӯи аввал маълум буд ки ҳамин писар аллакай дар ҳамин рисолаи ҳамон кас маълум буд ки писар оянда варне ки варзишгари беҳтарин шуда метавонад. вақте қаҳрамони қиссаи мо ба тамрину машқҳои муназзаму мураттаб муттасил масруф шуд ва аз худ дар як фурсату фосилаи фаротари як сол назди пири кору раҳнаварди роҳи росту равои интихоб кардааш Садриддин Обидов ҳунару истеъдоди нодиру ноёб нишон додан ёрист, ҳамвора ҳамаро дар ҳайрат гузошт ки бадин далелу дастак дар як дам аз муддаиёни баргузидаи паҳлавонӣ унвон гирифту таваҷҷӯҳи ҳама кардакорони риштаи гӯштинро ба сӯи худ ҷалб намуд. мусобиқаҳои аввалини ман дар вазни 30 килограмм 28 килограмм қуввозмоӣ менамудам. дар мусобиқаи аввал ман сазовор ҷои сеюм гашта будам. дар мусобиқаи аввале ки иштирок намуда будам сазовор ҷои сеюм гаштам ва ман дар пеши худ як мақсад гузоштам то ки ба гирифтани ҷои аввал мушарраф гардам. беҳрӯз баъди ба поён расондани дабистону соҳиби номаи камол шудан соли 2012 ба қасди тамдиди хонишу аз худ кардани илму дониш ба донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саидмуъмин Раҳимов шомил шуда 4 сали сол пурра дар ин даргоҳ аз омӯзгорони кордида сабақ омӯхту дарси рӯзгор ки феълан дар курси 5-уми факултаи омодагии дифои ҳарбӣ таҳсил дорад. устодонаш аз рӯзҳои нахустин ба ҳунару малакаву маҳорати табиизодаву худододаи Беҳрӯз воре як ҷавонмарди танӯманду паҳлавони тавоно умеду боварии комил ки доштанд
пайваста дар чорабиниҳои варзишии донишкадаӣ хусусан маъракаҳои гӯштигирӣ мудом завқу хоҳиши тамошои довозмоиву нерӯсанҷии ӯ мекарданд. мо ба ахлоқи ӯ албатта мо ба виҷдони ӯ ба дониши ӯ такя карда мо ҳамин бовариро доштем, зеро ин ки синни соли хоҷазода аз рӯи ҳамаи мана он маълумотҳои илмию дақиқ аллакай дар пеши мо нисбат ба дигарон фарқкунанда буд. вақте бародарбузурги Беҳрӯз Фирӯз донишҷӯи донишгоҳи миллӣ буду дар он аҳду овон яке аз паҳлавонони саршиноси донишгоҳи мазкур дониста мешуд, ҳамзамон Беҳрӯз низ дар он даврон дар бахши аввали донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ таҳсил мекард. он ҳангом миёни бародарон дар майдони паҳлавонӣ булаҷаб ҳодисае рух дод, ки имрӯз дуи онҳо аз он лаҳзаҳо дар ёдномаҳояшон хотираҳои ширине боқӣ гузоштаанд. яъне роҳбарияти донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамон вақт ҷоми ректори донишгоҳи миллиро баргузор мекард, ки дар он вақт дар вазни 65 килограмм ҳам ман ва ҳам бародарам Беҳрӯзҷон дар он мусобиқа иштирок намудем. хушбахтона ба мо муяссар гашт, ки ҳарду ба вохӯрии ниҳоии ин ҷом бароем ва дар байни 65 нафаре ки дар ин вазни мо яъне қуввозмоӣ намуданд, ба вохӯрии ниҳоӣ баромадем ва дар вохӯрии ниҳоӣ мо дар он ҷо қуввозмоӣ нанамудем. бидуни қуввозмоӣ ғолибиятро ба ман супорем. панҷ раҳ дар кишвар ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар риштаи самбо ва ҳамҷудо чӣ ки қаҳрамони қиссаи моро насибаи рӯзӣ будааст, то берун аз ватану диёр номи миллаташро ба мардуми ҷаҳон муаррифӣ кунаду ливои давлатамонро парафшон созад. дар ин радифу росто соли 2013 шаҳри Сеули пойтахти Кореяи Ҷанубӣ макони баргузории чемпионати Осиё дар риштаи самбо интихоб гардида буд. дар мусобиқаи бонуфузи мазкур кишвари Тоҷикистонро як паҳлавони ҷавону қавибозу Хоҷазода Беҳрӯз сазовору арзанда намояндагӣ мекард ва дар ҷамъбасти мусобиқот мақоми сеюм ва нишони биринҷиро ба номи худ ихтисос додан ёрист. ин қувваозмоии ӯ дар чунин майдонҳои баландпояи паҳлавонӣ сарфоли барору комёбӣ ва роҳкушоиҳои минбаъдаи ин тоҷики тавоно ба шумор мерафт. аввалин маротиба аз ҷумҳурии берун мо дар шаҳри Сеули ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ қуввозмоӣ намудем, ки дар байни наврасон он вақт қуввозмоӣ менамудам. дар он ҷо дар чемпионати Осиё мақоми сеюмро ишғол намудам ва баъдан дар соли 2014 боз дар байни калонсолон дар самбои муҳорибавӣ дар вазни 62 килограмм сазовор ҷои сеюм гаштам. соли 2015 бо сабаби осеб бардоштани пояш барои Беҳрӯз ноомади кору пайкори варзишӣ буд ва барои барқарор кардани саломативу баргаштан ба майдони паҳлавонӣ табобат фурсату фосилаи 1 солро ба таркиб дошт. тӯли 1 сол қаҳрамони мо дар ягон мусобиқа қувваозмоӣ карда натавонист, чаро ки дарди ҷонкоҳи пояш ӯро аз майдондорӣ маҳрум карда буд. дар ҳолати машқӣ ки ҳамин буҷилаки пои Хоҷазода Беҳрӯз яъне ки лат хӯрд. вақте ки мо ба духтурҳо ҳам суҳбат шидем, онҳо диданд, яъне ки муайян карданд, ки аллакай почаи Хоҷазода Беҳрӯз яъне ки ҷароҳати вазн мегирифтанд, аллакай онҳо тавсия доданд, ки қариб ки таги 1 сол бояд Хоҷазода Беҳрӯз дигар машқварзӣ накунад. вақте ки поям шикаст, ман 8 моҳ барои гилем набаромадам. падарам бисёртар падарам дилбардорӣ мекарданд. он кас мегуфтанд дар оянда ҳамаш хуб мешавад. бача вақте ки тайёр мешавад, на вақти яъне ки бигем ки маҳсули
дастовари он мешавад ки вақте ба ин хел ҳолатҳо дучор мешавад ҳам ба мураббӣ ҳам ба худи варзишгар бисёр ҳолати вазмин аст. солҳои 2016-2017 дар ҳаёти варзишии қаҳрамони қиссаи мо хотироти бас ширину ба ғоят бузургу бебаҳо боқӣ монда, чаро ки ӯ дар як қатор чорабиниҳои варзишии сатҳи ҷумҳуриявию байналхалқӣ ширкат намуда дастовардҳои арзандаеро марбути номи худ сохтааст. аз ҷумла дар чорабиниҳои бузургу муҳташами гӯштингирӣ ки бахшида ба солҷашни наврӯзи байналмилалӣ ороста мегардид, беҳрӯз ҳамвора дар онҳо нерӯсанҷӣ карда чанд раҳ ҷоми наврӯзро сазовор шудааст. дар баробари ин паҳлавони тамтанабарди тавонои тоҷик дар мусобиқаи дигар ки бахшида ба 25-умин солҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамчунин ҷоми пойтахт доир гардид, размозмоӣ карда 4 бор мақоми аввал ва шоҳҷоизаро ба хазинаи дастмӯзаҳояш зам кардааст. Zoda Ahtam Rustam ҳоло медал ҷоиза ва калиди автомашинаи сабукравӣ ин мусобиқоти бошукӯҳро ба ғолиб Хоҷазода Беҳрӯз тақдим мекунам. дар солҳои охир дар ҷумҳурии мо ҳамчун наврӯзи байналмилалӣ ҳар сол гузаронда мешавад. Хоҷазода Беҳрӯз 4 маротиба дар ин наврӯзи байналмилалӣ сазовори шоҳҷоиза шудааст. дар вазни 65 кило ва дар вазни то 82 кило. моҳи июли соли 2017 Хоҷазода Беҳрӯз дар чемпионати Осиё ки дар шаҳри Тошканти ҷумҳурии Ӯзбекистон сурат гирифт, дар вазни 68 килограмм нишони тиллоро занҷираи зебандаи гарданаш сохта, унвони қаҳрамонии Осиё оид ба самборо марбути номи худ кардан ёрист. акнун ин пирӯзиву бахту барору комгорӣ роҳи ӯро дар ҷодаи тай карда рӯшантар сохту бо ҷаҳду талошу тамринҳову тайёриҳо ба саргаи сабқатҳои дигар наздиктар шудан дошт. ҳамаи он нафароне ки ба ман наздик буданд, мураббиам, устодон, хонавода, ҳама маро дастгирӣ менамуданд дар ҳолате ки ман дар вақте ки ман чемпиони Осиё гаштам ва онҳо умед доштанд ки ман дар мусобиқаҳои минбаъда низ ин дастоварро такрор намоям. дар рӯзи 10-уми бозиҳои осиёӣ дар иншооти пӯшида ва ҳунарҳои размӣ варзишгарони тоҷик дар иштиҳои самбо, кикбоксинг ва куштини тарзи озод позмоӣ карданд. сабқатҳо дар моҳи сентябри соли 2017 шаҳри Ашқободи ҷумҳурии Туркманистон макони баргузории бозиҳои осиёӣ оид ба самбо интихоб гардида буд. дар сабқати муҳташами мазкур 63 давлат аз қитъаҳои Осиё ва Уқёнус иштирок доштанд. дар ин арсаи номҷӯӣ Беҳрӯз ки аллакай таҷрибадидаву нерӯозмудаи даҳҳо мусобиқаҳои ҷаҳонӣ буду роҳу равишу равияи куштигирии чунин майдондориҳоро хеле хуб медонист, дар вазни 74 килограмм кишвари моро намояндагӣ карда мақоми аввал ва нишони тиллои мусобиқаро ба ҷуз худаш ба касе равову роиҷ надониста бар тахти пирӯзӣ бар шуду бо дастовези арзанда ба ватан баргашт. дар чемпионати Осиё дар байни калонсолон вобаста ба самбои варзишӣ иштирок намуда дар вай
ҷойи якумро ишғол намуд. Инчунин дар бозиҳои панҷуми осиёгӣ дар иншоотҳои болопӯшида вай иштирок намуда дар он ҷо низ сазовори ҷойи якум гашт. Дар бозиҳои осиёӣ ки дар давлати Туркменистон шаҳри Ашхобод баргузор гашта буд, дар он ҷо ҳам дар намуди самбо ва ҳам дар намуди кураш қуввозмоӣ намудам. Дар намуди кураш сазовори ҷойи дуюм гаштам ва дар намуди самбо бошад дар вазни 74 килограмм тавонистам ба гирифтани ҷойи аввал мушарраф гардам. بهروز خوجازاده وزن 74 کیلو پهلوان است که با پیراهن سرخ و لکه پرتافتی مجازات رو ما می‌بینیم که در اینجا 11 ноябри соли 2017 шаҳри Сочи Федератсияи Россия мезбони маъракаи муҳиму муҳташами фароҷаҳонӣ яъне чемпионати ҷаҳон оид ба самбо буд. дар ин мусобиқаи бузург варзишгарони 90 давлати гейтӣ ширкат доштанд. аз ҷумла дар ҳайати тими мунтахаби самбойчиёни Тоҷикистон низ яке аз паҳлавонони таъмтану тавоно Хоҷазода Беҳрӯзи Саъдулло ҳам иштирокчии маъракаи муҳташами мазкур ба шумор мерафт. ساعت 21-22 شب بود. در خانه می نشستیم و وقتی که گفتن که امروز در جهان خواجه‌زاده بهروز جای اشغال کرده است و وقتی که آینه نیلگون را ماندیم، اون لحظه را باور کنید، لحظه را که وی غالبیت به دست می آورد، ثانیه های آخرین به دست می آورد، بر برابر گریه وی باور کنید ما همین خانواده، من شکرانه خدا 4 تا فرزند دارم، همراه فرزندان خود، همراه شوهر خود، همه خانواده ما بر برابر وی گریه کرده، از همین جای خود خرسند شده، خسته دست بالا کردیم که شکرانه خدا که نام تاجیک ما بالا شد. وقتی که ما این مسابقه را تماشا میکردیم البته همه ما اشک شادی میریختیم. هیجان بسیار ما را فرا گرفته بود. تبریک میکردن همسایه ها. فرزند شما چمپیون جهان شد. شما را تبریک. дар даври аввали рақобатҳо ҳарифи Беҳрӯз паҳлавони кишвари Руминия ба шумор мерафт ки ӯро бо ҳисоби 7-0 мағлуб намуда ба даври дигар роҳ ёфт. дар рақобатҳои даври дуюм варзишгари тоҷик бо намояндаи кишвари Гурҷистон паҳлавони сарсахту ҳарифи пурқудрати хеш Леван Нахусришвили андари майдон гардида бо ӯ сахти сахт дарафтод. дар оғози қувваозмоиҳо варзишгари гурҷӣ аз паҳлавони мо пешгом буд ва касе пирӯзии Беҳрӯзро аз ин рақобат чашми умед надошт, вале дар интиҳои рақобати шадиди дуи паҳлавон Хоҷазода Беҳрӯз ҳамтову ҳамовардаш рақиби пурқудраташро бо ҳисоби 3-1 сарафканда намуда роҳхати идомаи рақобатро ба даст овард. рост дигар бисёр ҳарифҳои пурқувват дошт. аз он ҷумла яке ҳарифи пурқуввати он ҳамун паҳлавони гурҷӣ буд. беҳрӯз дар ин мусобиқа бо 5 нафар варзишгарони бениҳоят таҷрибадор қувва озмуд. аз байни ин 5 рақиби Беҳрӯз албатта ҳамун варзишгари ҷумҳурии Гурҷистон Нахусришвили Леван ки вай ӯ низ чемпиони ҷаҳон, чемпиони аврупо мебошад, вай бениҳоят рақиби сахт буд. ҷое ки довар мо дошта бошем ҳимоя дорем, пас бояд доварони байналмилалӣ низ мо тарбия намоем дар қатори варзишгарон, чунки онҳо низ ҳимоя аз варзишгарони тоҷик намоянд. пирӯзӣ навбати барои Хоҷазода Беҳрӯз ва акнун навбати дигар, яъне давраҳои минбаъда ин паҳлавон ҳарифи сеюми Беҳрӯз дар ин арсаи номҷӯӣ намояндаи Италия ба шумор мерафт. дар ангезаи ватанхоҳиву ифтихормандӣ ва пост доштани эътимоду эътиқоди бузурги мардуми шарафманди тоҷик чанде бо ӯ низ куштӣ гирифта ягон имтиёз ба ҳарифаш надоду дар натиҷа бо ҳисоби бузурги холҳо саҳеҳтараш 9-0 намояндаи Тоҷикистон қаҳрамони қиссаи мо Хоҷазода Беҳрӯз ҳарифашро аз майдони мусобиқа ба дар намуда худ пирӯз омаду ба даври ниманиҳоии мусобиқоти мазкур роҳхат гирифт. Беҳрӯз дар ин даври мусобиқот бо намояндаи кишвари Хорватия майдондорӣ карда ӯро ҳам ба шикаст рӯбарӯ сохта ба финали чемпионати ҷаҳон роҳашро ҳамвор намуд.
ҳарифи ниҳоии ӯ паҳлавони беларус қаҳрамони бисёркаратаи ҷаҳон ва аврупо Степан Попов буд. тамринот машғул аст дар ноҳияи фарзод дода шудааст ва имрӯз баҳри ба даст овардани унвони чемпионӣ дар марҳилаи финалӣ талош хоҳад кард ва мо ҳам бо умед ин озмоиро тамошо мекунем ва якдилу яктан аз ҳунару истеъдоди варзишгари ҷавон умедбахши тоҷик дастгир. қувваозмоиву майдондории ин ду паҳлавон барои дарёфти нишони тиллои қаҳрамонии ҷаҳон хеле сахту шадиду пурҳаяҷон оғоз ёфту бо ҳамин минвол идома кард. тавре мутахассисони риштаи мазкур иброз доштанд, Степан Попов паҳлавони кишвари Беларус яке аз куштигирони муқтадиру қудратманди ҷаҳон ба шумор меравад ва шикасти ӯ дар ин майдони қаҳрамонӣ аз ҷониби ҳарифи тоҷикистониаш кори саҳлу сода набуд, чаро ки беҳрӯз ба қадри кофӣ ӯ ворид дар саҳнаҳои бузурги дунё таҷрибаи ғании довозмоиву куштигирӣ надошту ҳунарнамоии ӯ дар чемпионати ҷаҳон бори аввал дониста мешавад. ин дар ҳолест ки Степан Попов қаҳрамони ҷаҳон, қаҳрамони Аврупо ва дигар дастовардҳои волоро соҳиб аст. ман ҳеҷ намехостам ки беҳрӯз дар ин ҷо бо ҳамун рақиби беларусии худ ки вай усули ладдиҳии даст ва ё пой вай бениҳоят моҳир буд ба ин дучор гардад, вале дар ҳамин 40 сонияи охир вай тавонист Степан Попов ки беҳрӯзро ба ҳамин усули ладдиҳӣ дучор кунонад ва хушбахтона беҳрӯз ҳам тавонист ки муқобилияти сахт нишон дода дар ин вохӯрӣ ҳам ғолиб ояд. коршиносону кардакорони риштаи мазкур бори дигар ба ҳунару истеъдоди нодиру нотакрори беҳрӯз дар он сурат қоил арҷ гузоштанд ки ӯ дасташро аз қабзи дарнок ё ба масал ба ливои приёми ҳарифаш ки дар сонияи 26 то анҷоми муҳориба сурат гирифт раҳондан ёристу там ба таслим шудан надод. инҷо таслим намешавад хоҷазод. 14-13 сония дигар то анҷоми вақти асосӣ боқӣ монда. 9 сония. ин метавонад имтиёз бидиҳад ба варзишгари Беларус. аммо на ин унвони чемпионӣ барои мардуми сарбаланди тоҷик муборак бошад ва дар ҳақиқат дар ин майдони рақобат бахту иқболу барору комёбии бепоён насибаи рӯзии паҳлавони тамтаннабарди бесобиқаву бенадиди тоҷик хоҷазода беҳрӯз гардиду ӯ дар вазни 74 килограмм нишони тиллои чемпионати мазкур ва унвони қаҳрамонии ҷаҳонро марбути номи мубораки хеш сохт. беҳрӯз як хислат дорад, доимо дар кадом мусобиқаи баромад накунад мақсад якта аст, фақат барои гирифтани ҷои аввал. дар ҷаҳон барои мардуми тоҷикистон тақдим кунад ва ин пирӯзӣ аст. воқеан пирӯзие ки дар замони соҳиби истиқлолии тоҷикистон ҳанӯз набуд. агар мо диққат битем ба суханҳои ҳамон муҷрие ки вақте ки эълон мекард ба забони русӣ гуфт ки вот это да, вот это победа. он приёме ки беҳрӯз кард ба фикрам ки ҷаҳонда ҳеҷ кес накардааст. аз ҳамин балевои приёме ки ҳамин бача баромадагӣ буд, ягон кас баромадагӣ не. замоне ки ҳамин фишори даст омад ҳама ҳайрон шуда монданд, гуфтанд акун тамом. барое ки дар тамом мегӯям гӯштингоҳ аз ҳамин гӯям ҳолат ҳеҷ кас баромадагӣ набуд. ғолиб омаду унвони чемпиониро соҳиб шуд, ашки шодӣ рехт бо ҳамроҳии устодоаш. мо ҳам баробари ӯ ашки шодӣ рехтем, барои он ки ин як ифтихори бузург аст ки дар байни ин қадар давлатҳо тоҷикписари ҷавон соҳиби ҳамин унвони чемпиони ҷаҳон шуд, яъне ба парчами тоҷикистона боло бардошт. соли 2017 мақсади асосии ман ин ғолиб гаштан дар чемпионати ҷаҳон буд ва танҳо ба як мақсад ман ба рӯи татамин мебаромадам.
و خیلی کوشش می‌نمودم تا که در مسابقه جهانی سزاوار جای اول گردم. خوشبختانه به مقصد خود رسیدم و غالب چمپیونات جهان گشتم. و اکنون چمپیونی جدید یا چمپیونی تازه این خواجه‌زاده بهروز است دوستان عزیز که به خاطر هنر و استعداد او پس از چند لحظه دیگر سرود ملی در اول از استادم عبید و صدرالدین که طول این قدر سالها ما را به چنین دستاوردها نایل گشتیم و بعدا به سرمربی تیم منتخبی جمهوری تاجیکستان آقای بسامبو که زیاده از یک ماه در ما مشق‌های دست جمعانه برپا نمودند و در این مشق‌های دست جمعانه ما اشتراک نمودیم با یک تیاری خیلی خوب به چمپیونات جهان. با یک تیاری خیلی خوب سفر برگشتیم. از خویشاوندان از اهل عائله منتظر هستم. ба виҷа ба гоҳи фуруд омадани беҳрӯз аз ҳавопаймо соат 3 шаб буд, вале саҳни фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе фурӯзону рӯшану рахшону саршори нуру суру сурур, чаро ки шумораи истиқболгирандагони қаҳрамони ҷаҳон то 500 нафарро ба таркиб дошту гулу гулдастаҳову меҳру садоқату муҳаббати самимии мардуми ҷумҳурӣ пояндози ӯ. ва дар ангезаи шодиву шодмонӣ ту гуфтӣ қалбаш лабрези таманно буду аз ҳоли хушбахтӣ гирья гулугираш мекард. имрӯз дар ҳар як хонадони тоҷик тӯй аст ки интизори паҳлавон буданд. мо коркунони соҳаи варзиш умуман шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон ниҳоят шод аз он ҳастем ки имрӯз парчами ҷумҳурии тоҷикистон ва суруди миллии тоҷикистон дар байни 93 давлат яъне ки садо дода шуд. муборакбод мегӯям ҳамаи мардуми тоҷикистон барои муваффақияти дуюмине ки дар дунё баъди якаи савюмӣ шудааст. беҳрӯзро ва хештаврон бародаронашро ҳамаро муборакбод мегӯям. обидовро муборак мегӯям ҳамчун мураббиаш. размҳои разинаш, овардҳои матинаш ба масал ҳангомаеро дар миёни устодону коршиносони соҳа паҳн карда буд ки ҳама ҷо номи ӯ буду сухан дар бораи паҳлавонии ӯ тову печи дигаре дошт. ва имрӯз дар саросари кишвари мо ба сад ребу рангу шеваю оҳанг кору пайкори ин паҳлавони ҷавони тоҷикро дар ҳама ҷо ҳикоят мекунанду ривоят, зеро ӯ баъди 42 соли раҳпаймоиҳои мардуми тоҷик ормони диринтизорашонро бароварда карда бар тахти қаҳрамонии ҷаҳон баршуд. вале дар пасманзари ин қаҳрамонӣ чӣ рӯйдодҳову заҳматҳо нуҳуфтааст. каман дар кам табодули афкор сурат мегирад, чаро ки то саргаи қаҳрамонии ҷаҳон гом гузоштану ба ин мақому мартабаву унвон ноил гардидан бас заҳматҳои сангину нангинро ҳар як варзишгар тӯли солҳо аз сар мегузаронад. ба иқрори як идда коршиносони ҷумҳурӣ дастоварди бебаҳои ӯ ки баъди 42 соли қаҳрамонии ҷаҳонпаҳлавони дастони тоҷик Саидмумин Раҳимов бесобиқа унвон мешавад,
самари дарахти истиқлолият аст ки боғбони мулоҳизакораш асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки решааш аз тадбирҷӯиҳо пуштибонию дастгириҳо дастуру ҳидоятҳои муассири он кас шодоб мебошад. бисёр хурсанд буданд мардуми тоҷик, тамоми мардуми тоҷик баъди 42 соле ки устод шодравон Саидмомин Раҳимов ин дастоварро дар шаҳри Мински давлати Беларусия ба даст оварданд. Ба фикрам тамоми халқи тоҷик бисёр бо як хурсандӣ маро дар фурудгоҳ пешвоз гирифтанд ва табрик мекарданд. акнун баъди пирӯзӣ дар чемпионати ҷаҳон ва ба даст овардани унвони қаҳрамонӣ дар гузораи 42 сол дигар ба хотироти эҳтирому арҷгузории ин мақому мартабаи баланди ноилшудаи тоза ҷаҳонпаҳлавони тоҷик хоҷазода Беҳрӯз маъракаву маросимҳои хосаву истиқболи гарму самимӣ ба хотири ҳунари нодиру нотакрори ӯ доир карда шуд ва кулли мардуми шарафманди диёр аз комгории як фарзанди фарзонаи миллат ифтихор мекарданд. ҳамон лаҳзае ки мо дар телевизия оини нилгун тамошо кардем, баромада ҳамаи бачаҳои кӯчаи мо, мардон, занон, ягон хел фарқияте набуд. кӯдакҳои гавҳора, аз он ҷумла фарзанди худам ки 6 сола аст, писарчаи хурдим, дар мошини шавҳарам шиштему ҳама каса мошиниҳоро қарор карда гирифта ба пешвоз ба вай рафтем, ба пойтахт рафтем ки то ҳол ки шогирди худамонро, не ин ки шогирдам, ҳамун зодаи худамонро, фарзанди диёри худамонро пешвоз гирем. беҳрӯз хоҷазода дар ҳамин мактаб таҳсил мекард. дар муддати таҳсил ӯ дар мактаб бисёр як бачаи фаъол буд. дар дарсҳо бо тайёрии хуб меомад, хубу аъло мехонд, лекин баъди дарсҳо боз ба варзиш машғул мешуд. ман бисёр хурсандам, на ин ки ман аҳли коллективи мо бисёр хурсандам ки имрӯз шогирди мо чемпиони ҷаҳон шуд. мо аз ин ифтихор дорем. ман фикр мекунам ки байни ҷаҳонпаҳлавон устод Саидмомин Раҳимов ва ҷаҳонпаҳлавон Беҳрӯзи Хоҷазода як ҳамбастагие ҷой дорад. инро ман бо ҳамин асоснок кардани ҳастам ки ҳанӯз дар 5-солагии Беҳрӯз дар телевизион як барномае намоиш дода шуда буд ки дар он ҷо устод Саидмомин Раҳимов иштирок доштанд ва аз он кас савол карданд ки барои чӣ дар тоҷикистон солҳои зиёде шуд ки ягон кас ба унвони қаҳрамонӣ ноил намегардад. дар он ҷо устод Саидмомин Раҳимов гуфтанд ки албатта рӯзе мерасад ки аз тоҷикистон паҳлавони ҷаҳон пайдо мешавад ва ин аз деҳот хоҳад буд. дар ҳамин вақт апаи ман ки аз ман 3 сол калонтар ва
пас аз марги модарам ҳам нақши модариро дар оилаи мо бозидааст ва бисёр кӯмакҳои зиёде намудааст. Даст ба дуо бардошта чунин гуфт ки ҳамин сухане ки устод Саидмӯмин Раҳимов намуда буданд ҳамин беҳрӯзи мо хоҳад буд ва мо аҳли оила ба ин дуои апа мо ҳам дуо намудем ва дар тӯли зиёда аз тахминан 15-17 сол ки гузаштааст ва вақто ки беҳрӯз ба финали чемпионати ҷаҳон баромад ҳамин лаҳзаҳо ҳамон дуои апаам ба ёди ман омаду то охирон лаҳзаҳо ман ба ин боварӣ ҳосил карда будам ва хушбахтона ин ҳам амалӣ гашт.